салом дӯстони азиз, тамоми шахсоне ки бо мо ҳастеду моро тамошо мекунед. имрӯза наворе ки барои шумо омода кардаем, ин дар бораи тамоми консултантони навест ки мебиёянду як савол метиҳанд: аз куҷо мо одам ёбем? бисёриҳо ба ин мушкилӣ рӯпарӯ мешаванд ки вақте ки онҳо мебиёянду дар бораи бизнес маълумот мегиранд ва мехоҳанд ки пешравӣ намоянд, ягона проблемаи глобалишон ҳамин мешавад ки онҳо одам даъват карда наметавонанд. ва аввалин дараҷа чизе ки мо шумо дар ҳамин ҳолат бояд ки диққати худамонро равона кунем, дӯстони азиз, ин аст ки мо аввалин дараҷа барои худамон савол диҳем ки аз ҳамин бизнес мо чӣ мехоҳем. шояд шумо танҳо аз инҷа тӯҳфа хоҳед, ё ки танҳо хоҳед ки даромади кӯчаке дошта бошед, ё ин ки хоҳед ки пули калон ба даст биёред. ана ҳамон одам ёфтан, одам даъват кардани шумо вобастагӣ дорад аз ана ҳамон хоҳишоти шумо аз ана ҳамин бизнес. агар ки шумо хоҳед ки даромади калон ба даст биёред, албатта ки барои даромади калон ба даст овардан дар инҷа шумо ба тухагӣ наметавонед ягон кор анҷом дода. шуморо дар кор аст командаи бақувват. ва барои одам ёфтан, дӯстони азиз, аввалин дараҷа шумо дар кор аст ки ҳамин бизнеса тамоми нозукиҳояша аз худ кунед. ин бениҳоят муҳим аст. агар ки шумо бизнеса дуруст нафаҳмидеду дуруст фаҳмода натавонистед, шуморо одамон нодуруст мефаҳманд. барои ман бисёре аз одамон занг мезананд. Дина яка занг зад, мехост ки бизнес кунад, дар Фаберлик аъзо шавад. занг зад, аввалин саволе ки дод: ассалому алайкум, шумо дар Фаберлик кор мекунед? гуфтам ҳо. мегӯяд ки уҷада амихели борсавдокунияй? агар борсавдокунӣ бошад ман намекунам, агар мисол айхона кор кардан бошад ман мекунам. баъд ман ҷавоб додам ки апаҷон, хоҳарҷон, не, инҷада борсавдокунӣ нестай. инҷада основной вазифаи мо ин сохтани товарооборот барои компанияи Фаберлик. чӣ қадаре ки мо шумо товарооборот зиёд созем, албатта ки ҳамон қадар барои мо даромад зиёд мешавад. ва товарооборота ки чӣ хел шумо месозед, ин вобастагӣ дорад аз худи шумо. савдо мекунед ё ин ки команда мекунед, чӣ коре ки мекунед. агар ки шумо хоҳед ки аз хона набаромада бизнесатонро пеш баред, шумо дар кор аст ки ҳамин тамоми соҳаҳои онлайн бизнеса фаҳмед ки чӣ хел шумо бояд ки дар мессенҷеро кор кунед, чӣ хел бояд дар сомонаҳои интернетӣ кор кунед, чӣ хел бояд ки одам даъват кунед, чӣ қадар вақтона бояд ки дар ин бизнес сарф кунед барои пешравӣ кардан. бинед, аз ҳама чизи муҳимтарине ки дар ин бизнес дар кор аст, ин вақт аст. баъзеҳо тамоман вақт сарф намекунанд, лекин мехоҳанд ки натиҷа дошта бошанд. баъзе одамон 7 сол чи дар Фаберлик кор кардесанд, мебиёянд мегӯянд ки барои чӣ ма олиям даромад надорам. баъд мегӯем ки шумо одам даъват кардед, ягонта команда сохтесед. баъд ба ёам хел ҷавоб метиҳанд ки инҷада бу команда кардан дар кор будай. мақсад ки бисёре аз одамон ҳамон чизе ки дар ҳамин бизнес кардан дар кор, ҳамон чиза намефаҳманд. ҳамин бизнеса то ҳол сериёз қабул кардагӣ нестанд. ва барои чӣ бисёре аз одамон агар аҳамият дода бошед, ҳастанд одамое ки тӯли вақтҳои зиёд аз кор кардесанд, лекин натиҷа надоранд. ҳастанд одамое ки 1 сол 2 солиш кор кардесанд, натиҷаи хуб доранд. барои чӣ баъзеҳо пешравӣ карда метавонанд, баъзеҳо не? барое ки баъзеҳое ки бисёртар натиҷа доранд, онҳо бисёртар меҳнат мекунанд, онҳо бисёртар конкурентноспособни ҳастанд ва ё бисёртар ҳамин бизнесда вақташона, қуввашона, даромадшона, пулшона сарф мекунанд. вақте ки шумо калон шидед, мисол бисёр одамон мегӯянд ки дар бизнес сарфа кардан дар кор нестай, дар аввали корда сарфа кардан дар кор нестай, барои команда кардан сарфа кардан дар кор нестай. лекин агар шумо натиҷаи тез хоҳед, калон хоҳед, шумо метавонед ки мисол хел обични реклама кунед ранги маворӣ, лекин бо метавонед ки рекламаи пулакӣ сартед. масалан ягон блоге реклама харед, рекламаи пулакӣ дар Инстаграм, дар WhatsApp ё ки дар дигар сомонаҳои ки доллар харида реклама кунед бизнесона ё ки маҳсулотона. ин хел тезтар одамон шумо да менависанд, аудиторияи лозиматон кадоме ки шумо мехоҳед, ҳама одамон шумо да менависанд, қаттон ҳамкорӣ мекунанд. ин хел тезтар шумо да пешравӣ мешавад. лекин вақте ки шумо худатон бе ягон реклама харидан страничка мекушоед, бе ягон реклама харидан мақсад YouTube каналтонро сар мекунед пеш бурданша, бе ягон реклама харидан дар сомонаҳои интернетӣ ва мессенҷерҳо кор мекунед,
дар аввал сразу шумода натиҷа намешавад. Гуфтам ку вақт лозим дар инҷа. Барои ҳамин шумода дар кор ки доимият дошта бошед. Пас сеансва дошта бошед ки ҳамин план кардед, ҳамин рӯз мақсад 1 соат кор мекунед ёки 2 соат ёки 3 соат кор мекунед. 3 соат вақтона дар ин бизнес сарф кунед. План кардед ки ҳамин рӯз шумо 10 нафара ёки 20 нафара ёки 100 нафара ба бизнес даъват мекунед. Ҳамон корро ҳамин рӯз кардан дар кор, ба пага мондан дар кор нест. План доред ки ҳамин рӯз шумо дар бораи 3-4 та маҳсулот маълумот мегиред то ин ки дар дигарро фаҳмонда торед. ҳамон корро шумо бояд ки анҷом диҳед. муваффақият ин натиҷаи амалҳои хурдакакест ки мо ҳар рӯз повторно иҷро мекунем. ана ҳамин аст сирри муваффақият. Дигар ягон сирри қавӣ надорад. Просто дар як муддати зиёд бояд ки мо ҳар рӯз як корҳое ки дар кор аст барои пешравӣ кардан ҳамон корро анҷом диҳем. Тамом. Лекин агар шумо на худтон ягон чизо омӯзед, на одам даъват кунед, на дар бораи маҳсулоти фаберлик донед, на командатон на ягон чиз обучение диҳед ё диҳед. Агар ки ин корро дар командаи шумо набошад, шумо пешравӣ кардан наметавонед. ё ки агар шумо ҳамин корро як рӯз кардед, як ҳафта дигар накардед, пешравӣ намешавад. Чанд қадаре ки меҳнат кардед, ҳамон қадар результат мешаваду даромад мешавад. Барои ҳамин одамои дар ин бизнес пешравӣ кардан метавонанд ки ва ё ҳамин бизнеса ҷиддӣ қабул кардагиянд, ҷиддӣ ба монанди бизнес фаъолият мекунанду кор мекунанд. Масалан гӯем шумо агар дар бозор якта точка дошта бошед, шумо агар як рӯз равед фурӯш кунед, шумода фоида мешавад. Агар рӯзи дигараш нарафтед, шумода фоида намешавад. ҳеҷ ка бори бозори шумо вақте махтам бошад ки нарафтед нафурӯхтед, ҳеҷ ка шумода пул наметиҳад, фоида наметиҳад. Фаберлик ҳам ҳамин хел аст. аввал шумода дар кор аст ки вақти зиёд сарф кунед. Когда командаи шумо стабил нишид, пешравӣ кард, худашон ҳамаш самостоятельно нишидан, баъд дигар шумода дар кор нест ки вақти зиёд сарф кунед барои бизнес. Лекин аввал шумода дар коре ки худатонро гиред, пешравӣ калон кунед, ҳамун фундаменти бизнесона бо донишотон, бо зиёд одам даъват кардан, команда кардан сарф кунед. Аввалин дараҷа шумо кира метавонед ки ба бизнес даъват кунед, ҳамин чиза дарк кунед, фаҳмед ки тамоми шахсиятҳое ки маҳсулотҳои аввалияи ниёзи мардума барои гигиена истифода мебаранд, барои тозагии хона истифода мебаранд, ҳамаи ҳамин одамҳоро шумо даъват карда метавонед. Шарт нест ки ҳамаи одамон биёянд дар командаи шумо ва ё бизнес кунанд, одам даъват кунанд. Шарт нест ки ҳамаи ва ё биёянд ҷо хариду фурӯш кунанд, савдо кунанд. ҳамаи ва ё шарте ки мебиёянд барои худшон мехаранд. Хоҳед нахоҳед, беҳаваям бе гуфти шуморо аз дигар ҷо харид мекунанд. Главни шумо ҳамин чиза дарк кунед ки ҳама маҳсулотро истифода мебарад. шумо бояд ки аз пеши ҳама гузаред. ба ҷои ҳеҷ кас хулосабарорӣ кардан дар кор нест ки масалан ин метавонад, ин наметавонад, ман инро даъват мекунам, ман инро даъват намекунам. вақте ки шумо даъват кардед, ҳамун касияк меган, ҳамун фундаменти оҳиста оҳиста фундаменти нақшаи бизнеси шумо сохта мешавад. одамҳо омада рафтан мегиранд, командаи шумо омада рафтан мегиранд, омада рафтан мегиранд, ба ҳамон одамои лозимӣ мемонанд. баъд командаи шумода пешравӣ мешавад. баъд одамое ки оста оста худшон одам даъват кардана сар мекунанд, зиёд мешаванд дар командаи шумо, баъд пешравӣ мешавад. барои ҳамин сразу бистри результата талаб накунед. барои бистри результат аввал худтонда савол диҳед ки шумо чӣ кор кардесед ки ҳамин натиҷаи калона ба даст биёред. барои унвонҳои баланда баромадан шумо худтонда савол диҳед ки кадом амалҳоро иҷро кардесед. агар ки шумо худатон бори зиёд заказ кардаиста бошед, ба бори зиёд заказ кардани худатон тоқа шумо унвони баланда баромада наметавонед. шумо дар коре ки худатонам самостоятельно омӯзиш гиред, худатонам самостоятельно команда кунед, и худатонам самостоятельно одамое ки даъват мекунед ба иро дарс диҳед, қачон кор кунед. яъне дар ин бизнес лидер бошӣ пешравӣ мекунӣ, яъне одами масъулиятнок бошӣ пешравӣ мекунӣ. агар одами масъулиятнок набошӣ, пешравӣ карда намешавад. масъулият аввалин дараҷа барои худатон, барои зиндагии худатон, барои командаи худатон ба уҳда гиред, пешравӣ ҳатман мешавад. муваффақият, баракати кор. агар шумо хоҳед ки бо мо ҳамкорӣ кунед, марҳамат, рақамҳо ҳастанд, метавонед ки нависед, ба командаи мо ҳамроҳ шавед, мо ҳамаша шуморо мефаҳмонему, пешравӣ мекунед. боз як бор дигар хотиррасон мекунам ки бемеҳнат дар ягон нуқта, дар ягон бизнес, дар ягон кунҷи дунё шумо роҳат ба даст оварда наметавонед. ина ҳама вақт дар ёд доред. خداوند نگهبانتون باشد.